Каравана нигоҳ кина. Караван худде ки сари Ағба меган меҳамҷа бо роҳбори Абдул. Хоб, ина мардак ина ҳаракат касост, ки бе сар Ағба бурем. Соат 8 аст. Бор вазмин беҳад қиинтара ки шароит ҳозир ҳама маълуме, ки чӣ гап хабаре. Нигоҳ ҳоли мардакро, ки барои оддӣ қишлоқ хесан на ҳамаш аз бег Абдул нам чандин кас на болои шанакаву ҳама нева ка ҳама одамое, ки дилшу мекашаву камакам инсоф мусулмонан. Ина сарш ки Азбек сарш ка якум санга. Унҷа якум санга узё ана бо друн нест. Буруш, буруш, Азбек, буруш, буруш, Азбек, буруш, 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 натарс. Мунда зити буриш кунам. Шедана мам қити ямери. Мардумак, имрӯз чорум числа, 4 август. Ина бачаҳоёш мана хесан намчун имрӯз ҳама кормошон, зиндагишон мана пай ҳамиҷа. Хоб, як иморат, як иморат як 100 кас мусулмон ки маърака гузариҷа. Ина бачаҳоёш на ҳамас омада ҳамиҷа, ана хӯрокҳояшон. Дега монд. Калло свечка нигоҳ санкаси санга, конечно. Адло кесаса. Ад рӯзи капа да памбиш қариб 4,60 дута меяд, дута ва калдошқа медурӯ дурӯ меянд ҳардушу. Ани Абдул, ана мегам, повари пеш қадам мегӯяд. Ина мардак бо ҳам повари мена, ҳам лӯй кесас. Ина да кураҷо кесас ози Абдул. Ина шоиф нака қариб свети худаш 80 аст. Нигоҳ ку, беҷи буро. Ина мардака нигоҳ ки ин ҳами таъдиоли ҳами ами ами ака шоиф ака ва қасин қати фути. Исмоил ози даст усуна мекаша, девола сар мина. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Хоб, ина имрӯз ба шо 5 август 2020. Ина ака ҳами капа, капаи аввал ки даст мекушад, ай капаи Мулоҷобир. Ана ҳозир ака ка Мулоҷобир ака гум шиду, ака Инатло Шоев, Инатло. Хоб, ана Хоҷаев Маҳмадҷон. Хоб, ана ки акаи ки Қосимов, аки чим дора, Исмоил. Хоб, ана Қосимов ки Аҷғол. Хоб, Муҳаммадов Азизбек. Хоб, боҷа повари хоб пешқадами ҳами район Ҷигатол ки Паронаев Абдул сағра нокура. Хоб, хай накиде ки. Хоб, худованд карим ҳамаша насиби чикнаву. Ина бо ҳамта бисёрташ ҳам башоамта ва номусо бо ҳамиҷа мақсад чикна. Ҳами шоев наки дар сини соли 80 на мардак мас ҳамиҷа хуня доштӣ. Омин, омин, омин. Барои халқ, халқи омин, паноҳ биёварам. Омин. Ҷои мисол истироҳат шуд. Омин. Кори Парвардигор омин насиб кунам. Омин. Ва ҳамаи санъатишу ва ҳамаи чиз фоидааш ба ҳама бираса. Омин ё раббил. Аллоҳ акбар, ҳазор раҳмат. Ёрдам биёян хари ба ҳама, барои як кас нестак. Инами ҳамаш шароитош ҳамаш муҳайё. Инам гӯспанд, биза, чизе, гӯштфор ҳамаш ҳаст ина. Иморати 10 дар 10 дар 5, 10 дар 5 ва калидорш хати. Ина бо кадме ки саҳми хиша мегузора, ягон мисол ягон чиҳо шоёф о як глема, як курпача ҳай, як шифр, як тинка ки боша, хай барои хиш охи пеши по маҷбурӣ не. Ина Исмоил бо Исмоил болоя мондиё тиш Маҳмадҷон ла тиш. Ина ин якум лои рафт башо. Ина рафт дар айлоқи боло, дар 3000 сатҳи бар метр баланд. Не, шо 100% ам гапо динам. Ёдам ва номусам гапои хизбасан. Ам хеле ҳиматлор чикош минам ки ҳанон арсалом миёд қати. Бари хуб ҷиҳат дигар дигар рот қати. Я соат чанд шид? Гӯштум дам ҷон дагада. Соат чанд ози? Пӯ соат чанд сар кардем? Ози че гӯш? Я худ че? Ош ҳама руғона мегирем. Не, ҳама дашун додаш кардни. Ҳол мехӯранд шаб дурӯза. Ина нигоҳ кун. Ози и сем и сем дега имрӯзо? Ҳалол хибиам. Ам чӣ бия мегам авқот хӯрд чи авқот чӣ я матала ки чӣ ба ҳарал я одами коргар ҳалол ҳазор раҳмат закра раҳмат. Э ҳози я номус чӣ дурӯғ кидам мезм бе номус як ҳеҷ чӣ ина шоев ира дод ира дод фатҳа додӣ шоев э шоев э шоев мо карки мизан гаҳ кардем фураш ина ана деволака ина Исмоил башай фарзанд яки Али номи хишак зор инам як кам девола инам як қинигари қай чанд метр як 30 метр аст Абдул 30 метр аст 30 35 та бигем инамира зад ҳами хиники дам туя вақти намоз ина ки то соат 4 вегира би дас ина ҳози тамом кард накамра ина дид комрати фасон умара кун тамом ин ҳози соат чи инами соат тамом кану нашина ки чой хира касон бо инака сем авқочи ҳози ош мешава якамаш гӯшбор чи бояд хеле дамлаш маг дамламаш мегам хеле бояд баъд гӯшбору ин ҳози ош бо вега мега талам мега адал.